марҳилаи ниҳоии лоиҳаи футбол байни кӯдакон футбол ба назди шумо меояд ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рос омада буд, дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бо як шукӯҳу шаъомати хоса ба анҷом расид. Ҳадафи лоиҳаи мазкур миёни кӯдакон парвариши муҳаббати футбол ва тарзи ҳаёти солим мебошад. мавсими 8-уми лигаи футболи хиёбонӣ миёни кӯдакон футбол ба назди шумо меояд. санаи 8 апрел дар саросари ҷумҳурӣ оғоз ёфт. мавсими 8-уми лоиҳа дар ду марҳила байни кӯдакон дар се дараҷаи синну солӣ миёни кӯдакони то 7 сола, 9 сола ва 11 сола баргузор шуд. дар марҳилаи аввал бозиҳои интихобӣ баргузор гардида, сипас ғолибон ба марҳилаи ниҳоӣ баромаданд. дар шаҳри Душанбе ин мусобиқа ба ду қисм тақсим гардид, яъне байни маҳаллаҳо баргузор шуду ва инчунин байни мактабҳои махсуси футбол ва инчунин мактабҳои варзишӣ низ баргузор гашта. дар шаҳри Душанбе дар ин мусобиқа зиёда аз 7,500 кӯдакону наврасон ширкат варзиданд ва дар тамоми манотиқи кишвар бошад зиёда аз 20,000 кӯдакону наврасон ширкат варзиданд ки ин назар ба соли гузашта соли 2019 дар ин лоиҳа 18600 нафар кӯдак ширкат варзида буд ва имсол бошад дар ин лоиҳа мо зиёда аз 20,000 кӯдакону наврасонро ҷалб намудем. дар лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд дар маҷмӯъ дар саросари кишвар 19925 кӯдак ширкат варзид. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва минтақаи Рашт мавсими 8-уми лоиҳаи мазкур аз моҳи май оғоз мешавад. дар рӯзи ҷамъбасти мусобиқа варзишгоҳи Душанбе арена фазои идо надошт, зеро дар баробари кӯдакон волидон низ шодию хурсандӣ мекарданд. кӯдакон аз он меболанд ки дар кишвар чунин мусобиқаҳои сартосарӣ доир мегардад ва дӯстдорони футболро ба ҳам меорад. ҳар тим дар даст шиёри овозаҳо аз қаҳрамонии худ истиқбол мекард. Меня зовут Давлатбеков Хусрав, я с командой ФК Сити. Мы очень хорошо играли, но были недостатки. Было очень много пасов, это хорошо, но нужно было входить в обводку, побольше ударов было наводить. У нас были сильнее команды, которые нас выигрывали, например, Динамо, Солор. Но мы должны тренироваться лучше, и вскоре мы сможем стать сильнее них. Потому что мы самая лучшая команда, я люблю свою команду. Потому что она всю команду всегда выигрывает. пас аз анҷоми бозиҳои марҳилаи ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид. дар маросими ҷоизасупорӣ ноиби раис Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода, директори лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Ҳувайдо Давлатбеков иштирок намуда волибон ва ҷоизадоронро бо медалу ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуданд. мақсади асосии баргузории лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд ин ҷалби ҳарчи бештари кӯдакону наврасон ба бозии футбол ва дарёфти футболбозони наврас мебошад. Меня зовут Ибрагим Мухаммад. Мы стали сегодня чемпионами первое место. Мы хотим быть чемпионами всегда. Мы всегда получим первое место. Мы будем стараться, мы будем забивать голы, мы будем собирать очки и станем чемпионами.